Салом дӯстон, мавзӯи имрӯзаро баъд аз якчанд лаҳза ба шумо мегӯям. Аммо шумо агар оиди сохтан як проектор дар шароити хона ё ин ки кинотеатри хонагӣ маълумот гирифта тарзи сохтанашро омӯзед, пас ба канал обуна шуда лайкро зер кунед. Айни замон мо бошад, видеоро оғоз мекунем. Аммо технологияи имрӯза имкон медиҳад, ки ин кор бо телефон, яъне бо смартфонҳо иҷро карда шавад. чӣ хеле ки шумо медонед, дар видеои гузашта мо оиди чӣ гуна монтаж намудан бо хромакей ва якчанд роҳу усули ба даст овардани фони сабзро ба шумо маълумот дода будем. Бо воситаи хромакей, яъне дар зелёни фон монтаж намудан он қадар душвор несту, аммо мо боз ҳам мехоҳем кори шуморо осонтар гардонем. Видеоро то охир тамошо кунед, фикратонро дар комментария навистанро фаромӯш накунед. Барнома эффектҳои бисёр аҷоиб дорад ва инчунин тарзи кораш ҳам осон аст. блогерон оиди ин барнома бисёр видео сохтаанд. хуб, барнома ном дорад Fix Guru. Барои нишон додан ва тарзи кор кардани ин барнома аввал онро скачат мекунем аз интернет. мо инро аз сайтҳо взломни версияшро скачат мекунем. мо барномаро аз Play Market скачат намекунем, зеро дар он ҷо бисёри эффектҳояш пулакӣ аст. барои скачат кардан мо ба Google Chrome ворид мегардем ва Fix Guru взломная версия нависта перейтиро пахш мекунем. инҷо бисёр сомонаҳо пайдо мешаванд. шумо метавонед аз дилхоҳ сомона онро дастрас кунед, аммо мо ин барномаро аз ҳамин сомонаи аввалбуда скачат мекунем. хоб, инҷо ба сомона ворид гаштем. дар поён инҷо оиди ин барнома маълумот дода шудааст. инҷо ду вариант пешниҳод шудааст: взломная версия ва полная версия. аммо ман барои тафтиш ҳардуи ин вариантҳоро скачат кардам. ҳардуяшам як чиз ҳастанд, қариб ки фарқият надоранд. айни замон мо барномаро скачат мекунем. барномаи мо скачат карда шуд. айни замон мо онро установка мекунем. каме интизор мешавем то ин ки барнома установка шавад. баъд аз установка шудан дохил мешавем. чӣ хеле ки мебинед, инҷо якчанд то эффектҳояш кушода аст. айни замон ман мегӯям кадом тараф. эффектҳое ки тарафи дасти чап ҳаст, инҳо кушода ҳастанд. фақат инҳоро метавонед бе пул аз интернет скачат кунед. мана мисол, мо инро айни замон скачат мекунем. як дақиқа. шумо метавонед айни замон ин эффектро бе ягон мамнуият истифода баред. боз ҳамин хел ҳама он эффектҳое ки дар тарафи дасти чап ҳастанд, қисми зиёдашон кушода аст. шумо метавонед онҳоро ҳамин гуна скачат намуда истифода баред. аммо эффектҳои тарафи дасти рост пулакӣ ҳастанд. инҳоро фақат метавонед бо пул харидорӣ кунед. мана мисол. як ҷиҳати мусбии ин барнома дар он аст, ки аз шумо вақт ва меҳнати зиёдро талаб намекунад. ҳамаи корро дар муддати якчанд сония метавонед иҷро кунед. ин буд видеои имрӯза. агар ба шумо видео маъқул шуда бошад, ба видео лайк гузоред ва ба канал обуна шавед. дар оянда видеоҳои ҷолиб бисёр мешаванд. аз ҳамин сабабам зангулачаро пахш кунед, то ин ки оиди онҳо ба шумо хабар ояд. инчунин агар тавонед ин видеоро тариқи сомонаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо ба дигарон низ фиристед, шояд ба онҳо низ лозим ояд. хайр, то наворҳои оянда дар паноҳи худо бошед.